як та кальян 10 бала, як та виски, хат шоколад биёр. Баъд ягон пиво биёрен. Ака биёро. О, биёр. бача, исти нигоҳ карда гав. Хай чи, не гӯш кунен чи? Ту сигарет кашидагӣ нести? Кашидагиам? Ту чи? О, кашид. Ваям одамай, урам одамай фаҳмидан дар кора. Хай сигарет кашиш майли виски хириш чи? Ту чи нӯшидагӣ нести худут? Нӯшидагиам? Ту чи? Ганда бисёр. Бояд бифаҳмед, ман гуфтаам ку одамай хеле бояд чиз накунен. биё рафт. ошиқа чашмаш курай рафтеме. Дуд медонем. Неки братан нӯшидани кашиданиш майли ва неки қазин ӯ ки мегашку. Братан, ира ман медонам ту. таксида мешиним мерам ҳозир каручи. бародар пони даган тарайку ира калем безеб хиёнат яки та фикри арӯс ба меди хона агу вега набараму ҳар яки шумо аз ин гиёҳ дар хонаатон бояд дошта бошед. То охири видеоро тамошо кунед, ҳозир ҳамаашро мефаҳмонам. бародарое ки язваи жӯлка доред, гастрит доред, язваи 12 ангушта доред, ҳал кардан барои шумо мушкилай бисёр танқисӣ мекашед, роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро ба шумо ширкати шифофармо пешниҳод мекунад. марҳамат желудок тоза аз гиёҳҳои табиӣ 100% кафолат дорад дар сифаташ. илова бар ин бо хондани оятҳои Қуръони Карим тайёр шудааст. бародарое ки мехоҳанд желудики худро заказ кунанд, дар WhatsApp мо нависанд. бародарое ки WhatsApp моро надоранд, дар комментария дар омада плюс монанд, худи ҳозир ман ба шумо WhatsApp худро равон мекунам. Салом алейкум ба ҳамаи халқи ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ҳамаи мардуми ғарибачакои тоҷик. ма чӣ гуфтанем ки карочи гад инак дар космос берун ай кайҳон мебошем. дар даруни космос карочи гавария тарбаз биромадаи салом алейкум. ай сағиро. сумка шаятон бироварден ба тоҷикӣ I love you чӣ мешава? ман тара дӯст медорам. махтуб гӯ. Ты случайно куртоб нести? Не. Почему будет руган пиёз каристи ҷон? Духтар ты ҳисоб карда метонӣ? Ҳо, як. Не бе, ҳисоб ки ки таймаи. Духтарак случайно насиба нести? Не ку. Бачи ман барот рэп мехонам ҷонум, дарди дармонум, бета саргардонум. Духтар ты случайно духӣ нести? Не. Хеч мама мехом бушаб. шумо мара зайбат кадаге ҳамин запрос медоре шуи туркут ки ҷошид шуи туркут ки ҷошид кори шумо чия ба зиндагӣ ма шуи турки ма ки ҷошид дашид чикор доре фақат ҳамин мардум шуи ма интерес дора ахирда шум популярни да ҷидо шидаем хиёнатом карда тамом вис духтар надорум надорум на да кисансум дорум на да картам не майли хай қирас худ мекидай пара чо карда ка اینم یه عروض دارم ها عروضم بزنه 500 سم پارتو 500 سم پارتو چون مکده خدا یاگون برنه فریدام شنه میدونه که تبرور ندارم دیگه پول اینما 3.5 سونه برور بکو دیگه ای اون سون بکو ای مونش ما میتونیم خرک خغام نتی ما میتونیم دست میگرد نبرم یکون چوی پوی سوسه های های برچکه شد یکت چکنه دیگه خوب تعدادم رحمت نمیگی ها ایسو کو چند تا داری برو دیگه گپ ندارم دیگه اینجا بیا Якими сентябр муборак. Пага попшой бренди ма мепшум кастым бруки бренди 580 смай аксия ма мепшум фасон мекунум мактаб мерам барақасти ҳансинфом анам хе кастым брук пушидагӣ анам хе соатҳои брендира да дастам мекунум ҳансинфора месӯзонум пага мактаб мерам ҳам мактаба ёд кардам ба худо бо маълимора намегӣ бимбирим баротон маълимо ёде кадамтона пага мактабаям пага мактаб мерам بیا بچه شمرمت که بیا
Dilay. این کمکه؟ Salam alaikum. Salam alaikum. Ayman ay. Akıta? Oh. Ay mırgınız? Ne aka? Aymık tamam şu da xidma vardı. Akıl dita meşava. ما داد نظام گیرم انشالله داد نظام گیرم قشایی پیمنداری آقوشم نمیردیمه جبیا شهیزون کشی ماست مردک جون مگه اکای منصور اکای منصور نسته یا خسر نست بخیر جون روز بخیر مردک بزن متوزی بزن متوزی ماما بخیر جون خونه دا پرادکتان نسته مردک خست ای